салом арз мекунам ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Шаҳла Гулхоҷа ҳастам. Соати 10 ба вақти Прага дар канали шумо барои тақдими сархатҳои хабарҳои рӯз омода ва сипос мегӯям ки моро тамошо доред ва ҳамчунин фаромӯш накунед ки баъди 3 соат барномаи хабарӣ дорем ки дар Озоди видео канали Радиои Озодӣ дар YouTube дар пахши мустақим пешниҳоди шумо мешавад ки 15 дақиқа идома мекунад ва мутмаинам ки дар ин барнома низ моро шумо ҳамроҳӣ хоҳед кард. Хуб, ба тавре медонед имрӯз рӯзи охири тирамоҳи имсола аст ва як моҳ баъд соли нав меояд. Зоҳиран омодагӣ ба таҷлили соли нав дар Тоҷикистон, дақиқтараш дар шаҳри Душанбе аз ҳоло шурӯъ шудааст. Агарчи соли пеш тақрибан чанд рӯз қабл аз фаро расидани соли нав арчаи асосиро афрохта буданд, аммо имсол аллакай ба дуруст кардани арчаи асосӣ оғоз карданд ва гуфта мешавад ин аз ҳама арчаи дарозтарин дар таърихи Тоҷикистон хоҳад буд. Хуб, ин ягона навгонӣ нест, балки ҷои арчаи асосӣ ҳам дигар аст. Барномаи хабариро тамошо кунед то ин ки дар ин бора маълумоти бештар бигиред. Шумо террорист нашавед. Мақомоти интизомии Тоҷикистон борои намоиши филме ба донишҷӯён мехоҳанд аз гаравидани онҳо ба гурӯҳҳои террористиву ифротӣ ҷилавгирӣ намоянд. Қаҳрамонони ин филм нафароне ҳастанд ки дар ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ гунаҳкор дониста шуданд. Дар бораи муҳтавои ин филм ва назари масъулину донишҷӯёнро дар як гузориш дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. Оё билет арзон мешавад? Фурудгоҳҳои Тоҷикистон нархи хизматрасониро ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ поён бурданд. Ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон яке аз иллатҳои нархи гарони чиптаҳоро маҳз ҳамин хадамоти фурудгоҳҳо мегуфтанд. Қаблан дар мавриди гарон будани қимати хадамоти фурудгоҳҳо намояндагони ширкати ҳавопаймоии Узбекистон ҳавоуйларӣ шикоят карда буданд. Чаро ҳоло фурудгоҳҳои Тоҷикистон нархи хадамотро поин бурданд ва оё ин тасмим ба арзон шудани билетҳо мусоидат хоҳад кард? Ба ин суол мо дар барномаи хабарӣ посух меҷӯем, аммо бояд гуфт ки нархи чиптаи ҳавопаймоҳо ба Тоҷикистон дар миёни кишварҳои Осиёи миёна гаронтарин ба шумор меояд ва ин як мояи интиқоди муҷиёни корӣ мусофирони асосии ширкатҳои ҳавопаймоӣ ба самти Тоҷикистон низ ҳаст ва бояд гуфт ки Тоҷикистон ҳоло ду ширкати ҳавопаймоӣ, яке Тоҷик Эйр ва дигари Сомон Эйрро дар ихтиёр дорад. имрӯз дар Аргентина мулоқоти сарони 20 кишвари пешрафтаи ҷаҳон доир мешавад. Пешбинӣ мешуд ки дар ин нишаст кишварҳои саноатӣ ки барои аввалин бор дар Амрикои Ҷанубӣ доир мегардад, масъалаи рушди одилона ва давомдор баррасӣ мешавад. Ба назар мерасад ки ҳаводиси Украина то ҳадде ба чорчӯби мулоқоту нишастҳое ки дар ҳошияи мулоқоти солонаи гурӯҳи 20 баргузор мешавад таъсир мегузорад. Аз ҷумла Доналд Трамп гуфтааст ки мулоқоташро бо Владимир Путин бинобар ҳамлаи нирӯҳои Русия ба киштиҳои Украина лағв мекунад. Дар ҳамин ҳол Дмитрий Песков, сухангӯи Владимир Путин, гуфтааст ки раиси ҷумҳурии Русия ҳозир аст бо Доналд Трамп мулоқот кунад, зеро ҷонибдори он нест ки баррасии масъалаҳои муҳими байналмилалӣ ва дуҷониба то вақти номуайян ба таъхир гузошта шавад. Мактабро тахриб мекунанд, волидайну хонандагон нигарон ва норозиянд. Дар маркази Душанбе мактаби овозадори ҳунар барои кӯдаконро вайрон мекунанд ва қарор аст ба ҷои он калонтарин мактаби миёна дар пойтахт бунёд шавад. Мактаби овозадори ҳунар ки ба номи шоир ва мусиқанавози маъруф Муҳиддин Аминзода гузошта шудааст, дар тӯли фаъолияти тӯлониаш тавонист ба яке аз мактабҳои касбии ҳунари мусиқиву расомии Тоҷикистон табдил шавад. Консертҳои ба ҳашамати ҳукуматӣ ба ифтихори меҳмонони хориҷӣ ҳам аз ҷумла бо ҳунарнамоии шогирдони ҳамин мактаб баргузор мешавад. Хуб, тасмим ин шуд ки муваққатан дарсҳои муҳассилини ин мактаб дар як бинои Наврӯзгоҳи пойтахт идома кунад, аммо волидайн аз ин розӣ нестанд ва ҳамчунин дар ҳайратанд ки чаро мактабро дар оғози моҳи декабр ва дар авҷи соли таҳсил аз байн мебаранд. ва дар ин бора мо як гузориш дорем ки баъди 3 соат дигар дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо мешавад ва ман боварӣ дорам ки шумо дар ин барнома моро ҳамроҳӣ мекунед то ин ки тафсилоти ин хабару гузоришҳо ва дигар матлабҳои рӯзро аз Радиои Озодӣ бишнавед ва тамошо кунед. фаромӯш накунед дар Озоди видео канали Радиои Озодӣ дар YouTube баъд аз 3 соат дигар, яъне соати 1 бо вақти Прага.